салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Дар ҳақиқатан шумо беҳтаринен ки дар 4 соат аз 1000 лайк зиёд ҷамъ кардед. Офарин. Ва ман низ дар гапи худ истода барои шумо видео тайёр кардам. Чӣ хеле ки мегӯянд мардака лавза шалол. Акнун биёед дар ин видео 1500 лайк ҷамъ мекунем то ин ки ҳавасмандии ман бозам зиёд шавад. Ман боварӣ дорам ки аз дасти шумо ин кор меояд. Ва аз ёд набаронед дар канал обунааш наро ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшинед мо бошад сар мекунем. Чӣ хеле ки бисёре аз сайтҳои варзишии испанӣ хабар медиҳанд, Барселона аллакай медонад ки баъди рафтани Месси ба даста киро даъват кунад. Ин нафар ҳамлагари 28-солаи сенегалӣ Садио Мане аст. Дар баробари ин хабар дода мешавад ки намояндагони Мане худашон баъди он ки фаҳмиданд Месси рафтанист ба Барселона муроҷиат карданд. Акнун тасаввур кунед ки капитани Барселонаро Садио Мане иваз кунад. Месси дар мавсимҳои охир бештар дар хатти ниммуҳофиза бозӣ мекард ва Мане бошад ҳамлагар аст. Албатта бо нав кардани бозингарони хатти ниммуҳофиза Барселонаро мебояд ки дар фикри қавӣ кардани хатти ҳамла бошад. Агар рафту Месси ва Мане дар як тим бозӣ кунанд, дар ин сурат низ Барселона ҳамлааш қавӣ мешавад. Мане дар Ливерпул бозиашро дар ҳақиқат қавӣ карда дар ду мавсим дар баробари Сало ва Фирмино футболбози калидӣ буд. Садио Мане дар Ливерпул то соли 2023 шартнома дошта, дар 45 бозии гузашта 22 голу 8 ассист дорад. Нархи 120 миллион евро арзёбӣ мегардад. Дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати AdinXBet мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осташ эҳтимолнокис. Барои боз ҳам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди BARSATG дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. Дастгирии шумо пешравии мо. Суарес мехоҳад ки аз Барселона маблағ гирифта баъдан равад. Рӯзноманигори итолиёвӣ Ҷанлука Ди Мартио хабар медиҳад ки дар сурати қатъ кардани шартнома Барселона бояд ба Луис Суарес 25 миллион евро пардохт кунад. Қарордоди ҳамкории ӯ бо Барселона то соли 2021 аст. Яке аз он дастаҳое ки ба Суарес айни ҳол таваҷҷӯҳ кардааст, ин Ювентус мебошад. Мо медонем ки Ювентус чӣ гуна дар бепул гирифтани футболбозон муваффақ аст. Масалан, қаблан Пол Погба, Арон Ремзи, Эмре Ҷан ва Андре Пирло ба Ювентус бо чунин усул буданд. Дар баробари ин ки Барселона мехоҳад ҳайати худро иваз кунад, бубинед ки даста боз ҳангоми қатъи шартнома бо футболбозонаш аз онҳо қарздор мегардад. Ин аз кори на он қадар хуби роҳбарияти даста дарак медиҳад. Маҳз бо ҳамин сабабҳо бисёре аз мухлисон нисбати президенти Барселона норозигӣ баён мекунанд. Бартомеу наход чунин кунад ё ин ки ӯ дар ҳақиқат Барселонаро дӯст медорад. Бубинед ки сайти Диарио Спорт хабар медиҳад, президенти даста Хосе Бартомеу омода аст ки ба хотири мондани Месси дар даста Барселонаро тарк кунад. Ба ин хабар бисёриҳо бовар надоранд, чунки маҳз баъди омадани Бартомеу ва дар 7 соли фаъолияти ӯ Барселона ба чунин сатҳи паст фаромадааст. Трансферҳои бемаънӣ, қарорҳои ғайриоддӣ сабаби девонагии на танҳо мухлисон, балки бисёре аз бозингарони даста шуданд. Ба қавли Бартомеу гуфтааст ки агар Месси гӯяд ки сабаби рафтани ман ин ту ҳастӣ, майлаш ӯ наравад, ман худам дастаро тарк мекунам. Дар рӯзои наздик бояд Бартомеу бо Месси вохӯрад ва ин масъаларо ҳал кунад, аммо аз ҳама кори осон ин занг задан аст. Агар Месси ба Бартомеу телефон карда гӯяд ки ту рав, ман меистам, Бартомеу шояд чунин кунад, вале то моҳи марти соли 2021 ба рафтани Бартомеу касе бовар надорад. Боз гуфта мешавад ки Бартомеу на худаш рафтанист, на Мессиро мемонад ки ин корро кунад. То анҷоми шартномаи Месси бо Барселона Хосе Бартомеу пешниҳоди ягон дастаро қабул карданӣ нест. Дирӯз Бартомеу бо директорони генералии клуб Оскар Грау, секретари техникии Рамон Планес ва директори варзишии Хавьер Бордас вохӯрдааст. Дар рафти суҳбат онҳо ба Бартомеу супориш доданд ки таслим нашуда як боло карда Мессиро дар даста монад. Ба ақидаи Месси дигар ӯ бо Барселона дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон шуда наметавонад ва ӯ қудрати дар сатҳи баланд бозӣ карданро надорад. Аз ин хабарҳо маълум мешавад ки Барселона бояд тамоми роҳбарияти худро иваз кунад, на ин ки танҳо президентро. Зеро бубинед ки айни ҳол барои иваз кардани Месси, Пике, Алба, Бускетс ва дигар футболбозон Барселона футболбоз надорад. Фикр мекунем ки роҳбарияти даста фикр карданд ки ин бозингарон пир нашуда доимо дар як сатҳ бозӣ мекунанд, аммо дигар вақтро ба ақиб гардонида намешавад. ҳамлагари Барселона Лионел Месси метавонад ба Манчестер Сити равад. Ӯ ин қарори худро ба дӯсти худ Неймар гуфтааст. Журналист Жордан Никола мегӯяд ки вақти занг задан ба Неймар, Месси ӯро огоҳ кардааст ки метавонад дубора бо ӯ бозӣ кунад, аммо ин бор дар Барселона не, балки дар Манчестер Сити. Шояд Месси Суарезро низ бо худ барад, зеро онҳо дӯст ҳастанд ва шояд мо сегонаи Месси Суарез Неймарро бори дигар бубинем, аммо ин навбат дар Англия. Баъдан хоҳем дид ки чӣ гуна дар Барселона ангушти ҳайрат мегазанд. Рӯз аз рӯз хабар
خبرهای ترانسفری بارسلونا زیاد میگردند اما دسته تا کنون بازیگر نخریده است. نسبت خریدن بیشتر خبرها اوید فروش بازیگران بارسلونا زیاد است. به هر حال این روزانه گزارشی فوتبالبازان جالب صورت گرفته. حتما ما دوست ترانسفری توپ رو خواهیم دید. برای همین منتظر باشید و کانال ما رو پیگیری کنید. با همین تمام دوستان باوری دارم که ایجادکاری من با شما پسند میآید. بارسلونا رو دوست دارید و کانال بارسا تیجی رو دستگیری کنید. دستگیری شما پیشروی ما. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.